ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем. Лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. Мо боша наворро оғоз мекунем. Дӯстон, беҳтарин хабар барои шумо. Акнун шумо имконият доред ки чиптаҳои даркории худро бо нархи арзон аз ширкати Авиакаса Официал дастрас кунед. ин бародаро одамони бабоварӣ буда тӯли чанд сол аст ки дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. шумо аз ин ширкат чиптаҳоро ба тамоми самтҳо бо нархи арзон дастрас карда метонед. барои ҳамаи худи ҳозир ба WhatsApp номерҳои дар рӯи экран буда муроҷиат карда чиптаҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон ТЖ гап занед. дӯстон, чӣ гуна ки ҳамаамон медонем варзигари бебохти тоҷик Самандар Муродов дар ташкилоти Raw to UFC ғалаба ба даст овард ва бояд ки бо ташкилоти UFC шартнома мебаст. аммо ин кор то ҳол нашуд ва сабабаш то имрӯз номаълум буд. аммо шаби гузашта сабаби бо UFC шартнома набастани Самандар Муродов маълум шуд. оиди ичи Сомонаи Спорт ин Таҷикистон хабар дода чунин суханҳо навиштанд. бисёриҳо медонанд ки баъди ғалаба дар турнири Raw to UFC ҷанговар бояд ки бо ташкилоти UFC шартнома банда. аммо ташкилот шартномаро дар он ҳолате медиҳад ки агар ҷанговар визаи амрикоӣ дошта бошад. аз ҳамин сабаб Самандар дар ҳуҷҷатҳои расмӣ баъди гирифтани визаи амрикоӣ имзо мемонад. айни замон роҳбари дастаи Тим Байонов Раҷабалӣ Байонов дар Олмон қарор дорад ва барои зуд гирифтани визаи Самандар гуфтушунидҳо гузаронида истодааст. рӯзҳои наздик хабарҳои хуб ба даст меорем навишта шудааст. ва дӯстон, чӣ хеле ки фаҳмидем барои бо UFC шартнома бастан ба Самандар визаи амрикоӣ лозим аст ва менеҷери ӯ Раҷабалӣ Байонов айни замон аз пушти визаи ӯ кор карда истодааст. барои ҳамин умедвор мешавем ки корҳои онҳо барор мегирад ва мо Самандарро дар UFC мебинем. чанд соат пеш иштирокчиёни турнири UFC 281 охирон муҳорибаи рӯбарӯ гузаронданд ва охирон суханҳои худро пеш аз муҳориба гуфтанд. марҳамат тамошо мекунем. Michael Chandler and Dustin Poirier, ladies and gentlemen. инак хонумон ва ҷанобон, ман бо довталаб Алекс Перейра барои ту имконияти калон аст, имконият барои дар вазни миёна чемпион шудан. фикрҳои худро гӯй ки ин муҳориба барои ту чӣ маъно дорад ва ту оиди Исраил ҳамчун рақиб чӣ фикр дорӣ. бале, ин лаҳзаи хеле муҳим аст барои ман, имконияти калон ва ман шодам ки дар ин ҷо қарор дорам. ман чемпион будан мехоҳам ва ман бисёр гап задам. акнун вақти ҷангидан омад. беҳтарин, барор ҷаноб, ташаккури зиёд. ман бо чемпион хонумон ва ҷанобон. Исраил, аён аст ки ин боз як лаҳзаи калон аст барои ту. имконияти ҳимоя кардани камарбанд. фикрҳои худро оиди ин муҳориба баён кун. ки Паго энд Ню шунидан мехоҳад? аки энд Стил шунидан мехоҳад? гап задан бас, Паго муҳориба. дӯстон, хотиррасон мекунем ки турнир имшаб, яъне шаби 12 ба 13 ноябр баргузор мегардад ва дар навори навбатӣ мо ҳамаи маълумотро ба шумо мерасонем ки дар куҷо ва соати чанд пахши мустақими бепули ин турнирро тамошо карда метонед. барои ҳамин дар канали мо обуна шуда зангулачаро пахш кунед ва навори навбатиро интизор шавед.